бозиҳои даври дуюми марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гардиданд. Дастаи Хатулони шаҳри Бухтар аз гурӯҳи Б аввалин шуда ба марҳилаи нимниҳоӣ баромад. Дар бозии Дастаи Истиқлол ва Масҷо Салам Ашурмамадов, фарзанди собиқ футболбози тими миллии кишвар ва сармураббии кунунии клуби марказии варзиш Артиш Алёр Ашурмамадов муаллифи хедрӣ гардид. Ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. бозиҳои даври дуюми марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2021 баргузор гардиданд. Дар даври дуюми мусобиқа дар гурӯҳи А бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе бо ҳисоби калони 6-1 тими Масҷои ноҳияи Масҷоро мағлуб кард. Рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор гардид. Салам Ашурмамадов аз ҳайати Истиқлол дар дақиқаи 17-уми пайти аввали рақобат ҳисобро кушод ва футболбозони шаҳри Душанбе ба пеш баромаданд. Бо гузораи 8 дақиқа Ромиш Ҷалилов таносубро дуболо намуд. Салам Ашурмамадов маротибаи дуюм дар дақиқаи 27-уми бозӣ ба номаш дублро сабт кард ва бо гузораи 4 дақиқа голи навбатии худро вориди дарвозаи Масҷо намуда муаллифи хетрӣ гардид. маҳз дар ин бозӣ Салам беҳтарин бозингар дониста шуд. ҳамлагари ҷавони Истиқлол Рустам Соиров пеш аз анҷоми пайти аввал ҳисобро 5-0 намуд. голи шашуми дастаи Истиқлолро дар дақиқаи 69-уми дидор маҳз Рустам Соиров ба самар расонид. ин гол барои Рустам дар рақобати мазкур дуюмин ба ҳисоб мерафт. голи ягонаи футболбозони ноҳияи Масҷоро Дилшодбек Рустамзода дар дақиқаи 90-уми бозӣ вориди дарвозаи Истиқлол намуд. бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Масҷои ноҳияи Масҷо бо ҳисоби 6-1 ба суди Истиқлол ба анҷом расид. امروز ما با یک دسته‌های پرقوت‌ترین جمهوری بازی کردیم و دسته ما سبب اساسی همین باخت دسته نبودین دروازه‌بان اساسی دسته بود که همین و همین نتیجه نایل گشتیم. خیلی دسته Истиқлол бозга табрик мекунам. Ну, соперник оказался немножко слабее, чем наша команда, поэтому они старались, пытались достойно выглядеть. Но класс есть класс, наши ребята выше классом, чуть физически лучше готовы, за счет этого и переиграли. А так, хорошая игра, спасибо сопернику, что постарался нам какие-то противодействия подставить в игре, поэтому мы, конечно, как тренировочная игра была, поэтому, такая есть команда, такая у них сила, поэтому спасибо им, то, что попытались нам что-то противопоставить. дар бозии дигари гурӯҳи А тимҳои клуби марказии варзиш Артиш ва Равшани шаҳри Кӯло ба ҳам омаданд. ин дидор низ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор гардида бо ҳисоби 2-1 ба суди футболбозони шаҳри Кӯлоб хатм шуд. Аваз Хамчинов аз ҳайати Равшан дар дақиқаи 19-уми қисми аввали нерӯсанҷӣ ҳисобро кушод ва тимашро ба пеш баровард. Феликс Тиедзе аз ҳайати клуби марказии варзиш Артиш дар дақиқаи 39-ум баробариро дар ҳисоб таъмин кард. бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар дақиқаи 58-уми қисми дуюм Аваз Хамчинов голи пирӯзиовари дастаи Равшанро вориди дарвозаи клуби марказии варзиш Артиш намуда ба номаш дублро сабт кард. бо ҳамин тартиб рақобати дастаҳои клуби марказии варзиш Артиш ва Равшан бо ҳисоби 1-2 ба суди футболбозони шаҳри Кӯлоб хатм шуд.